Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардори азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кинем ки дар имрӯза навор ма дар чӣ рӯй кардагиям ва чира чақчақ мекунем. Дар имрӯза навор якта велики фурӯшӣ рӯй кардагиям велики фасон айне ки агар ягон кас мошини фурӯшӣ ам дошта бошен метавонем ки ма дар рӯи кинем ма реклама мекунам. Замини арзон ҳастай дар город Екатеринбург 4 та хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе. Квартирои арзонак рӯй кардагиям дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Норак ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамия ки дукомната квартирара метавонем ки 130,000 сомон бихарен ва дигар чизои арзон ам рӯй кардагиям. Видеои имрӯзара ба қизиқ то охиша тамошо кунед. боварӣ дорам ки ягон велик ё замин ё хона ё квартира махбултон мешава. Агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар номерои WhatsApp ма рӯй кунед, ма реклама мекунам бардорои азизам. Ва ана настрено боша я дона лайки беплан баҷиқен мерем ака. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория дар бардоро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания акай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз ай сабабе ки подписчикҳо ва просмотрҳои мо бисёрай мо дар любое чӣ роӣ мекунанд барои реклама. ина як бародар велосипеди фурӯшӣ рӯй кардагия бо диққат гӯш кунед. велосипеди фурӯшӣ оригиналай ба қувватаи амаҷор 100% кор мекунад. скоростной буда скоросташ кор мекунад. ходиш сабукай зинаш мулоимакай. балонош навай рамаш варид надора мега мегири фақат ҳай мекунӣ бардорои азиз. адрес шаҳри Бохтар вилояти Хатлон доставкаш бепулай касе бихараша нарша бардорои азизам 1200 сомонӣ мега 1200 сомон хай нав буде состояние зурай. пули урусӣ хати 6900 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, ориентир радиостансия пеши больницаи туберкулезни. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 40 квадратный метр. хона ремонт дорад чхеле ки дидесен овусвеч мега ҳастай уҷратош 100%. чиза чораш беста 200,000 сомон бе чиза чораш 180,000 сомонаш мега. бардорои азизам пули урусӣ хати 1,145,000 рубл мешидай. марҳамат касе харидори аниқ бошен. номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дорад. ду та номерои телефон шамондагин бардорои азиз занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз ҳами квартире ки дидесен срочняй бо диққат гӯш кунед. срочна квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор Д, Гипрозем пеши части 201 дивизия, гардиши заправка. сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад 60 квадратный метр. ремонти хона миёнай овусвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. срочни фурӯхтан дар кораиша нарша бардорои азизам 300,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 1,719,000 рубл мешидай. ду та номерои телефон шамондагим ҳар ди номерош WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз агар шумо хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен метавонед ки дар номерои WhatsApp ма нависен. ма барои харидоро я рекламаи зуруш мекунам. агар вақтон хуш боша я дона лайкира бичқен. касе дар канали ма тозира подписатсия кардагӣ нестен подписатсия кунед. ягон рӯз хона, замин ё мошинои арзон ай ҳамин канал иншоалло ки мехаренда бардорои азиз. дӯстам ҳуҷҷатҳо тамом шуда агар мехоҳӣ граница гузарӣ ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг за. компания кай Шамзин компания буваринок ай хизматрасониш дар дараҷаи олӣ
سابقه کاری 10 ساله داره. کمپانی که شمسی میتونه که شما را از مسکو و از مسکوسکو ولس گرفته به گرانسیا برده و برازیگه علاق برمیگردونه. دوستان ماشینای زمانوی ان، سطح خدمت رسانیش خوبه. مراجعت کنین. از نام کانال ما گپ زنین، تخفیف ایلاوگی میشوه با شما روی صفحه. دوستانی عزیز، خانه داشتین قرار داره در شهر دوشنبه 7 کیلومتر طرف خاوران 6 сотиқ заминда дар хона қади калидорш кардагиай ремонтш миёнай свеч ҳастай овша мегзарони тамом ҳуҷҷатор 100% ошхона баня ҳоҷатхона дора гирдихона маҳкамай дарвоза часпондагӣ дарахтҳои мевадиҳандаам доштай нақша бардорои азизам 265 000 сомон мега касе харидори аниқ бошен арзон мешава пули уруси қати 1 миллион 517 000 рубл мешидай дута номерои телефон шамондагим номерои поёнгиш имо ватсап дора занзда хонаи арзонаи шаҳри душанбе бихарем 7 километр давдай бардорои азизами замине десен қарор дорад дар город Екатеринбург посёлка Широкий речка Медная 2 навистагиай маълумот чабо дар бар экран навистагиам 7 сотиқ заминай овсвеч ҳастай мегзарониш тамом ҳуҷҷатош 100% раҳош калонай мега раҳош калонай ҳамсояҳои хуб доранд нақша бардорои азизам 700 000 рубл мега арзон мешава 700 000 рубл суми тоҷики қати ҳисоб китобаш кардем 121 000 сомон мешидай номерои телефонаш аст зангш бизанед дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе тарафи южни пишти поликлиникаи 11 7 сотиқ заминда 6 дар хона кардагӣ ремонт дора овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирдихона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхона падвал дора қариби хона да 3 та мактаб садиқ магазин поликлиника наздик будай нақша бардорои азизам $70,000 мега $70,000 сомони қати 703 000 сомон мешава пули уруси қати 4 миллион 170 000 рубл арзон мешава алиша мешава ба квартира ё хона дар шаҳри душанбе хай мисол бо маслиҳат мекунем бардорои азиз номерои телефонаш аст занг зада ё ана хонара бихарен ё алиш кунем ба хона ё ба квартира дар шаҳри душанбе занг зада маълумоти бештара бигирем ҳафтум эълон да омадем бардорои азиз бо диққат гӯш кунед ихона десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ тарафи южнӣ қафои султони кабир гуфтагиай қафои султони кабир бардорои азиз тарафи южнӣ 18 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай ремонтш миёнай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирдихона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхона дораву ремонташ нотамомай нақша бардорои азизам $50,000 мега 504 000 сомон мешидай 2 миллион 968 000 рубл дута номерои телефон шамондагим номерои поёнгиш имо ватсап дора марҳамат касе дар хона дар кораи шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ тарафи южнӣ занг зада маълумоти бештара бигиред бардорои азизами квартира десен қарор дорад дар шаҳри норак духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 52 квадратни метре бардорои азизам домои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки ремонти замонавӣ кардагиай хай мисол бо занг зада маълумоти бештара мегирен ана чӣ хеле гуфтам духонага 2 этаж шаҳри норак нархиш 130 000 сомон мега
130,000 сомон. Бардори азиз, нархи зур айне ки касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатъи 739,000 рубл мешидай. номери телефонаш ҳастай, касе харидори аниқ бошен зангш бизанен. дӯстони азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки чизе роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. ядона лайкирам бижиқем барои меҳнатҳои мо. касе меҳмон бошен дар канали мо, подписатсия кунен. ягон рӯз хонаҳои арзон ҳами канали иншоалло мехарен. агар ягон кас хона, мошин, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонен ки дар номерои ватсапи ма роӣ кунен. ман барои харидоро як рекламаи зурш мекунам. ва касе дар канали ма подписатсия кардагӣ набошен, подписатсия кунен. аями канал ягон рӯз хонаҳои арзон иншоалло ки мехарен. ва гапа бисёр намекунем. касе то охири видеоро хати ма чақчақ карда тамошо карден, дар комментари рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хайяк.